чашмота бин хиттада ойна биёд хитта намон дар биёна дар байни ома вангива нашасанд назанд харсак начаспон дар хидит зиёна иё ҳамашон пиёнанд нести ай иё ты бояд шави паҳлавон дар идиёр нести ранги ҳамаи ты дорам фақт дадрани мағзи сарат ҳастай фикри машқ ҷаводини ҷон бурнеки хисти ва бор дадрани ҷангу хок рехтар ақор ты кардимаш такрои ҳар як кӯдак муштои тезам ва мисли шамшери самурай бира ба пеш буду мастам паҳлавон бира ба пеш бародар бишав қаҳрамон ты накун фигр и ҳастаи дар дилат шави пирам қувватам намонда ҷон бихеза ҷой буду мастам паҳлавон бошӣ набошӣ дар кадом ҳолате набошӣ бародар бидун зиндагӣ дар дасти хитай дар зиндагӣ ту ҳасти паҳлавон барами ба роҳи рост рав роҳи рост и роҳи беҳтаринай оқибати роҳи рост калиди заринай ҳар як қиндии зиндагиро ту нигоҳ кун дар чашмош бигзарша бугу ман ҳастам паҳлавон